ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. 24 апрели соли 2025 мебошад. қарор дорем дар боғи мансарте асли ягон сарте. дарахте ки ҳозир мебинед дар пеши дастатон, ин дарахт номаш такпайванд аст. ин такпайванди шафтолу, зардолу такпайванд номаш гарнем. ва мо як дона ки дорем, амиро соли гузашта чени қалам шинонда будем. ин ниҳол бениҳоят нашунамои хуб кардем сол ва акнун мехоҳем аз ин ниҳол мо зиёд карда гирем. ин ба фикрам агар таги хоб кунем реша мегирад ҳамчун ангур ва ҳозир мо ҳамиро санҷида мебинему, таги хок мекунем ва аз ин мехоҳем мо ниҳолҳои зиёдтар кунем. гарнем ман ҳами хел мо гирифтем, анам хел мемонем. акун хокро болои кундааш мепошему, хокро мепошем ва ҳар як бута ки аст нукашро берун мебурорем аз хок. нукашро аз хок берун мебурорем. кундаро дар замин хоб кун. хокро ҳамхел кун ки кунда дар замин хоб равад, ҳамхел вазми равад ва ҳар як нуки ҳамиро аз замин мебурорем. кани бурор як дуташ анамхел боло буроварда мемонему. анамхел оди бо рост мекунем ва анамхел рост мекунем. инашам рост мекунем. хокро дағат кун. анамхел анамхел ман кундаро ва инро сероб мекардан дар кор. хай худо хоҳад моҳо онҷо об зада истодем. ҳамин тартар об, овози обзан аст. 50 метр об задагӣ кофта рафта истодаанд, оли бӯи об нест. хай мебинем мумкин 150 мерем деҳаи чорбоғи ноҳияи варзобда. мана ин гарнем мебинем чӣ хел мешавад. хокро теп кун, бисёртар кун. ман ҳамдиёрон азиз, ин буд зиёд намудани яке аз такпайвандҳои махсус барои шафтолу, номаш гарнем. дар паноҳи худо бошед. агар ҳамин кори мо барор гирад, мо аз ҳамин оста зиёд мекунем то ки шафтолҳои мо дар такпайвандӣ махсус такпайвандҳои бисёр хубу аъло биёяду ҳосили хуб гирем. дар паноҳи худо бошед. подписатсия кунед, лайк монед, гап занед.